ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз барои шумо як магазин рекомендация мекунам. ё магазин дар сари раҳай, мисли шумо бозор даромада хутона ғам наметед. Масъалаи нах аптои дора, баъд рознеси дора. фақат иҷода Туркия, либосҳои занонаи туркиро, жемпр, двойка, ҳама чизо ҳастанд. вақте ки тарафи қирған меен, тарафи дасти рост мешавад. шумо хушро аҳамият биден. یعنی مغازین های بهت مغازین فقط چیزای داجی ازبکی نداره، فقط این داجو های رو برای کلوری ارزو کلوری میبدی ارزوی من های ارزوی من رو برای درآمدگاه رقم 5 میین رو باروش ایو طرفی را دروازه 5 های رو باروش ایو خیلی میگردین. یه اومدین اینجا لباسای زنانه ترکیه 77 نیست. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз дар бозори Корвонем. чихеле ки шумо нами пеши навор диден, магазини 77 рӯ балои мебели орзуи ман, рӯ барои даромадгоҳи 5 аю тарафаш ина 5 бо ина болида нишонтон метам. ҳозир ё магияи двойкои зимни пекинский, пекин тоза айбори гуанҷоу да зурай стандарт бошо, знаки то размер чанда мепушан стандарт бошо. тоҷики то размер чанда мепушан? 54 мепушан, 54 56 то 56 пуша ҳаминҷа размер ҳастай то 56 пуша. инави чи хичай бренди хичай ина 77 ба номри магазинаш спец омадаги инами борои акама пекинский тоза я хелиш дарозиш то поёна ина бибинен барои мегена дарозиша қадша нишон бите. я хелиш қадш ҳастай а 1 метр зиёд ина то таҳраҳай я хели кофтача дора двойка юбка кофта анаиш ҳастай бо поча дора нарх ё 250 сомон дона ҳай 250 сомон дона ҳай. баъд бо ҳастай оптои нархи аптоиро на хатиш маслиҳат мекунин. шумо қади нами ватсап ки дар поёнаи номри ки дар поёнаи хатитон гап мезанам. ина дар танаи духтарак пӯшидагие мо ира нишон метем. пӯшидагиша ина духтараки хароб да меша фарби да меша то размери 54 пуши тоҷикира 100% мега. маҳсулот чихел маҳсулот гарантия дорад барое ки сифати пекин ай бисёр сифати пекин медонед ки чихел наза чихел ки фурӯшанда гап задам ё ангоркои якм сортшанд ангоркои якм сорт дар ҳамин магазини турки якм дараҷашай. ина чихел ки шумо дидесен дар экран ё ҳамаи цветош ҳаста ина пака ҳамаи цветош ҳаст. ина 1 2 3 4 15 16 17 та модел омагиай 17 та моделай шумо метавонед ки любойша вибр кунед барои худтон заказ кунед дар ҳамин ватсап ҳамин мегира шумода равон мекунад. ина сияҳаш бо аҷоибот будааст. ина сияҳай инҷа сафед ина полинамам шуморо нишон додаги будам бежави сафед сиёҳ сирх ҳамаи маркаш ҳастай. ина пака бубинед шумо инҷа дар бозор дар даромадагӣ ҳастай ӯзбекистонай ҳар ҷо ҳастан ва ё намешаванд. чихеле ки мо шуморо рекомендация додестам ана магазин миёен медроен ё хичон нишонтон метаҳам. ҳамаи ҳамиё ки задагиян ҳамин бренди магазин хати омадагиян ноз бо ма нишонтон метам брендоша ки чихела инами 77 бренди магазини хичай. масъалаи пад буданша масъалаи паддор буданша ина пеш биен хитон бубинед нигоҳ кунед ки чихел ворс дора ворсум инаеш бурук дора инаеш бурук доран ҳамаш бурукдор ина бурук доран 100% бурукшон қоидави дарозан ай дарозии и қариб 1 метрай ҳамоиш ки бурук дора дарозиш 1 метрай ина дарозишон 1 метрай 90 сантиметрай ҳар хел доран. ина оз ма бо дар танаям духтарак шумода нишон метам. зуриш дар чия фарқият дора нигоҳ кунед ғавси чиханқа ғавса одамое ки Россия даем метавонед заказ кунед. ина марҳамат бинед чиханқа зуран на глаз мефаҳмед ки ҳами қариб 1 метр ҳастай 1 метрай да дарозиш 1 метр. ина роз мо дар танаи духтарак нишон метем шуморо. ина бо короткитар шай ина дароз дора ина қадш дарозам дора кофташ дароз ина чихеле ки ина даво ҷадидесен кофташ дарозай 1 метр ана иҷа ҳастай бо ин майдатарай ранги жемпр бори кадаги аҷоибуд аҷоибуд ина дастша бин худаш меравад дасташ боло мешава бо поён мешава нағанти духтара
اینا مرحمت ببینیم. این هم چیزایی که شما دیدین همش در مغازینی 4 تا 7 شما میتونید که اومده خریداری کنین یا که با همین واتساپی که در همین پایان میبینین دخترک شما ده همش ده کانکریت جواب میده. چرا که او ویدیو دمو گاب زدیم دوی کوشونم با هم فیرمای خودشون اومدگی چی 77 قطعی 100% بالا ده هم هستای چیه که با کم ترک چیان یا نرخی یا چنده دونا نرخی بالا چنده نه یا تنکتران 220 сомон. یا 220 сомон یا تنکتران خی درباره یا شما معلومات دادیم. основной چیزی که شما دا به حد در کره راسیانو شما سرازو اومده همین واتساپ قطعی زنگ بزنید چیزا رو خریداری کنید که برساتون چی با که بور کمای شما دا ممکن نرسه. باقی سربلند آباد باشین. ویدیوهای آینده ما رو هم تماشا کنین. خداحافظ.